ассалому алейкум тамошобинони азиз, умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. хуш омадед ба видеои имрӯза. оғоз мешавад видео аз бозори Корвон, аз тарафи пажарка, нулевой дарвоза, якум ряд. Манам хе паплинои беҳад хушрӯви доинг. гулои новинка омадагиай, нархи донаш 110 сомон. Доинги якум сортай, нигинои дождик доранд. касе ки мисол оптум мегира, бо нависед, оптумуш бо арзонтарай. бинед якта ба якта ози ма барои шумо нишон метим чӣ намуд гуло омадагиай. баъзеҳош буд, ман намедонам як моҳ пештарак видео партофта будам. баъзеҳои ҳамино буданд, баъзеҳош бошад гулои наван. ида бинед чӣ хел ваёи хушрӯ омадаи, рангҳои хушрӯ омадагиай. беҳад фасон хучонам ғавсакан, доингҳои ғавсак. то охири видеоро тамошо кунед. ҳамаш неку я тақрибан 6-7 намудаш боша бенигинай ваёша охири видеода нишон додагим. бенигиноша бенигинаш боша 90 сомонай. касе ки гирифтан мехоҳад нависед. ватсапи ма дар рӯи экран астай. нами гулошам чӣ фасон, нами новинкош гили майда касе нағз мебина, ина метавонед ки дархост кунед. ма бо барои шумо мефаҳмонам. сангчошона чӣ хеле мебинед, ҳамаш санги дождик задагӣ. инаи моделшам хушрӯ. ҷа байнда яктам хе гулкалонай сиё ба сафед, вале вайш хушрӯа евростилай, рангаш фасонай. баъд анаи кабута ози ма нишон метим. бовар кунед ӯ солам хе бисёр харида будан аями ранг. гулош дига хе буду, рангаш ҳами ранг буд. набинед ози бо дигар хе гул омадай ай ҳами кабут. бо ҳасина балотови савзу чӣ тавре ки дида истодаед беҳтаринҳо. касе ки мисол тигра нағз мебинад, ина нусхаи тиграм астай. тигр бовар кунед ҳам хе бисёрай, вале доингда камтаракай. ана ҳози боша ами нусхааш омадагиай тигра. ямам хе 110 сомон 3 метраш нархи донаш. чӣ тавре ки гуфтум, касе ки оптум мегира бо шумо нависед. ма бо гап мезанам ки оптумаш чанд сомай чӣ хелай. на ҳозирашда ами қадар паплинои фасон омадагиай, гулмайдаҳо. шумо метавонед ки харидорӣ кунед. ака намедонам аз пеш чӣ нарх мешава, дар оянда чӣ нарх мешава намедонам. айни замон ҳозир нархошон ҳами қадарай. инош бошад бинед. нархи рулонша намедонам, рости гап дӯстони азиз. рулон кати бовар кунед, ма кӯшиш мекунам ки рулон кати нафурӯшем мо, ай ма заказ накунам, барое ки дар рулон баъзан ҳамхе дефект меброя. аз инда ҳамхе 3 метра гирӣ вай нақстарай. ино ҳамаш бенигиношан. инами қадараш бенигин ҳастай. ҳозирашда 3 метраш 90 сомон нархи донаш. касе оптум мегира, шумо гап занед, оптумша бо мефаҳмонамтона. ина тигр ки хадавоя, бинед чӣ тигр бисёрай. хулоса дар кор бошад нависед.